ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ва бародарони азиз, умед дорам ки ҳамагӣ хуб ҳастед. суҳбати имрӯзаи мо дар бораи Барун ва Абдурозиқ меравад. имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам бисёре аз бародарои мо баромадан фикри шахсии худашонро нисбати Абдурозиқ ва Барун мегӯянд. шумо бародарои азиз, вақте видео мекунед, фикри шахсии худатонро нагед. шумо бояд воқеиятҳоро гап занед ба мардум ва мардум шуморо қабул кунад. ва иншааллоҳ ман кӯшиш мекунам ки воқеиятҳоро дар инҷа гап занам ва ба ӯ бародарое ки нисбати Беҳрӯз ва ё ки Барун ғарази шахсӣ доред, дар видеоҳотон ғарази шахсии худтона нагед. зеро имрӯз масъалаи ту ва Барун нест, ва ё ин ки дигар бародаро ки бо Абдурозиқ ғарази шахсӣ доред. шумо ҳам ҳақ надоред ки ғарази шахсиятона бубуроед дар видео нисбати Абдурозиқ бигед. зеро фикри шумо, ғарази шахсии шумо дар кор нест дар ин масъала. ин масъала танҳо байни ду нафар аст. инам Беҳрӯз ва Абдурозиқ ва ё ин ки Барун Абдурозиқ. пеш аз ине ки ман суҳбатро шурӯъ мекунам, дар як масъалаи хеле муҳимаш ман суҳбат кунам ва баъд аз ин мегзарем дар дигар масъалаҳош суҳбат мекунем ҳатман. Завтра в обед у нас был чекаут с гостиницей. Мы вышли, где-то звоним, не поднимаю, звоним, говорим, приезжайте на встречу, мы все нам объясните, что творится здесь. И они говорят, если вы не хотите по-хорошему улететь в Таджикистан, мы вам организуем, что вы никогда не поедете в Таджикистан. Такое было. У нее руки длинные в Дубае. Нам сказали, что не хотите, вы никогда не пойдете в Таджикистан. чӣ гуна ки шумо видеоро тамошо кардед, дар ин видео рафиқи Барун ки бо ҳамроҳии Барун дар Дубай будан, суҳбат кард ки моро дар давлати Дубай таҳдид карданд ва гуфтанд ки агар шумо бо хоҳиши худтон ба Тоҷикистон наред, шуморо мо коре мекунем ки дигар ба Тоҷикистон рафта наметавонед, ё ки дигар таҳдидҳошон карданд. ва ба Абдурозиқ ман гуфтанӣ ҳастам. Абдурозиқ додар, гӯш кун, ин барои ту хеле муҳим аст ва боядам гӯш кунӣ. Абдурозиқ, агар Беҳрӯз Барун зарраи дар назди ту қадр медошт ва ё ин ки фаҳмиши ту зарраи калон мебуд, ту ба тарафи ӯ касое ки ба тарафи Беҳрӯз ва ё ки Барун ва рафиқи Барун таҳдид карданд ки бо хоҳиши худтон ба Тоҷикистон баред. агар бо хоҳиши худтон нарафтед ба Тоҷикистон, мо шуморо коре мекунем ки ё ки зиндонтон мекунем ё ки депортон мекунем, дигар корҳо таҳдид карданд. ӯ касое ки таҳдидҳоро болои Беҳрӯз ва Барун карданд, ту тарафи онҳо бояд мегашти, мегуфтӣ ки гӯш кун, ту имрӯз Беҳрӯза таҳдид карда ва ба Тоҷикистон роҳӣ дорӣ, имкон дорад ин корро ту фардо болои ман бикунӣ. осиё ба навбат аст. ту фикр накӣ ки Абдурозиқ ту то охири амро дар уҷа мемонӣ ва ту фикр накӣ ки болои ту таҳдидҳо намеоянд. рӯзе мешавад ки барои ту ё пулшона наметаҳанд, барои ту ё хонат намехаранд, ё кори дигар намекунанд. он вақте ту талаб мекунӣ, мегӯӣ ки чизе ки договор карда будем барои мо биде, вақте надодан, пас трам ҳамин гуна таҳдидҳо мекунанд ки ё бо хоҳиши худат ба Тоҷикистон мерай, ё ки мо коре мекунем ки ту зиндон мешавӣ. ҳамин гуна таҳдидҳот мекунанд. ин ҷои пӯшида нест. ту бояд дар уҷа ҳимоят аз ин ду нафар мекардӣ. ман намегӯям ки ту дар бари ду нафар бош, не ки ту Абдурозиқ, ӯ касое ки инҳоро таҳдид карданд, ту бояд мегуфтӣ ки ҳаққи таҳдид кардан надоред. бигзор озодана худшон бо хоҳиши худшон сафар кунанд ба Тоҷикистон. ва ё ки падарта мегуфтӣ ки падар гӯш кун, ба инҳо бифаҳмон, бо хоҳиши худшон бираванд ба Тоҷикистон, ман дигар бо инҳо ҳамкорӣ намекунам. аммо бо ин роҳ намешава ки таҳдид кунӣ, бо ин роҳ намешава ки инҳоро маҷбурӣ аз Дубай ба Тоҷикистон равон кунанд. вақте ки як бародартона, вақте як рафиқтона, ӯ рафиқтон чӣ хеле ҳаст ё ки нест, болош таҳдид мекунанд, вақте таҳдиди зиндоншон мекунанд, вақте таҳдидшон мекунанд ки дигар корҳо, шумо иҷозат надиҳед таҳдид кунанд. шумо бигед ки ба хубӣ бо онҳо суҳбат кунед, онҳо худшон мераванд ба Тоҷикистон. шояд баъд аз ин видеоро тамошо кардан бачаҳо бигӯянд ки ту тарафдорӣ аз Барун дорӣ. ман на тарафдорӣ аз Барун дорам, на тарафдорӣ аз Абдурозиқ. ҳатто ман нисбати Барун як видеои махсус кардагӣ ҳастам. метавонед ки дар шабакаи ютуби Шеф Тежин бидроед, тамошо кунед ки ман чӣ гуфтагӣ ҳастам. аммо имрӯз суҳбати ман ва Барун нест ва имрӯз суҳбати ман ва Абдурозиқ нест. ин чизе ҳаст ки бояд нашавад. якташ ман ҳастам, як нафаре ки ҳамавақт дар барам бошаду аз пишти ӯ мара таҳдид кунанд, вақте ӯ беномусовори хаб кунад, аз дур назорат кунад, бига хубшон кардӣ, таҳдидшон кардӣ, ва баъд ман медонам ки бо ӯ кас чӣ кор кунам. ин якум масъала. ва дигар масъалаш ин ки ман ҳамагӣ 6 моҳ 7 моҳ пеш бо бародар Абдураҳмон будем, ҳатто агар ёд дошта бошад, суҳбат кардем. ман гуфтам як видео карданӣ ҳастам дар бораи ин ки як мусоҳибаи Абдурозиқа ман тамошо кардам. Абдурозиқ гуфт ки ман мехоҳам оянда мулло бошам ва ман мехостам як видео кунам, пешниҳод ба Барун кунам ки ҳамин ҷавон ҳамин хоҳиша дора, агар ки бихоҳӣ ки об буруд боло шавад Барун,
агар бихоҳӣ ки иззат қадрат баланд бишавад дар назди ҷомеаи исломӣ, пас ту бояд ира таълими Қуръон бидиҳӣ. хайри оне ки ту ира Қуръон дарс метию ва ё ин ки ира ту таълими Қуръон метӣ ҳам дар дунё насибат мешавад, ҳам дар охират ва ҳам ба обрӯ мешавӣ. Ман видеоро карданӣ будам, аммо мутаассифона накардам ва ман видеоро тамошо кардам. Дигар бачаҳо мегӯяд ки Абдурозиқ рафтааст дар Дубай, гӯё ҳофизи кулли Қуръон мешавад, гӯё имом хатиби масҷид меравад. фикр кунам ино ҳамаш як афсона ҳастанд. Барои ягон далил ман пайдо накардам ва ҳатто ба худи Абдурозиқ ҳам навистам. Саволаш доданӣ будам ки Абдурозиқ, ту дар Дубай таълими Қуръон мегирӣ ва ту дар Дубай аз ин роҳи мусиқӣ ва аз ин роҳи блогерӣ як тараф мешавӣ ва мераи дунболи таълими исломӣ мегирӣ. Агар ин кор боша беҳтарин кор кардӣ, ягон кас зиддат нест. Не ки агар ки боз рафта дар Дубай сурудхонӣ кунӣ ва боз рафта дар Дубай бирай бо духтарои номаҳрам бишинӣ ва суҳбат видеоҳо кунӣ, пас 2-15 якси аст. Чӣ дар бари барон бошӣ, чӣ берун аз барон. ҳардаш фисқ аст. ва дар ин масъалае ки Абдурозиқ ҳофизи Қуръон мешавад, ман ягон далил пайдо накардам. агар ягон кастон далили қонеъкунанда дошта бошед, пас барои ман равон кунед, ман қабул мекунам ва ҳама қабул мекунад. ира дар масъалаи ин ки Абдурозиқ гуфт ки пулҳои маро барон гирифтагӣ аст ва ман дар ин масъалаш суҳбат намекунам. аммо дар масъалаи пулаш фикри шахсии худ чунан, барои ин ки пул мобайни ду нафар аст. якеш ки барон аст ва дуюмаш Абдурозиқ ва дуюмаш ҳамон одамои гирчун. агар онҳо суҳбат кунанд, агар онҳо пешкаши мо далил кунанд ки ина марҳамат, ин ҳамин қадар сум мо пайдо кардем, ҳамин қадар расход карда будем ва ҳамин қадар мо даромад доштем, ҳамин қадар расход кардем, мо қабул мекунем далилро фақат. ине не ки бачаҳо бигӯянд ки Абдурозиқ пулора хӯрд, мо инам қабул намекунем, ва ё ин ки Абдурозиқ ҳам бигӯяд барон пулора хӯрд, мо инам қабул намекунем. ман аз як-ду блогер фаҳмидам ки дар Тоҷикистон ҳам фикр кунам, онҳо гуфтанд ки мо рӯзҳои наздик чӣ қадар расходҳо дошт Абдурозиқ ва чӣ қадар расходҳо болои Абдурозиқ шуда буд. инора ҳамаша видео мекунанд. ман намедонам кай видео мебурояд, мунтазири ман ҳамон видео ҳастам. он вақт маълум мешавад ки чӣ қадар ба куллӣ дар Абдурозиқ расход шудагӣ аст, чӣ қадар пул омадагӣ аст, бо факту бо далил мегӯяд, ҳамашро нишон метем ва баъд он вақт ҳисоба ҳасад мекунем ки оё пула барон хӯрдааст ё не. мо мунтазири ҳамон видео ҳастем, мунтазири ин ҳастем ки ҳама бо факту бо далил гап занад. ман ҳам метавонам бародаро бибурам дар видео бигӯм ки барон ту пулора хӯрдӣ, барон ту ихел кардӣ, барон ту ухел кардӣ. ман наметавонам бигӯм. намедонам ки Абдурозиқ чӣ қадар расходи моҳона дошт ва чӣ қадар даромад меомад. ин гапҳоро ман гуфта наметавонам. ва касое ки далил доред, бибуред бо далил гап занед, мардум шуморо қабул мекунад. касое ки мисол ғаразҳои шахсӣ доред, бисёр видео буромадагӣ аст, 90% Абдурозиқа гап мезананд ва 4-5% тарафи барон. ман ина қабул намекунам. ҳама вақт далил қабул мекунам. ҳар касе бо далил ҳарф зад, уро ман қабул мекунам. ва суҳбати имрӯзаи мо дар бораи барон танҳо Абдурозиқ нест бародаро. ҳамин қадаре ки шумо бародаро видеоҳо кардед, ҳамин қадаре ки шумо навистед, ҳамин қадаре ки қаҳртон кард, ҳамин қадаре ки биромадед фикрҳои шахсии худтонро гап задед, намешид ҳамин қадар фикрҳоу шахсии худтонро мисол аҳли қалам бидаед, мо бехабар ҳамон чизое ки навистед, ҳамонҳоро намешид ки дар муқобили оне ки дар Тоҷикистон рейди занҳои ҳиҷобдор мешавад, намешид ҳамин видеоҳоро шумо кунед ба тарафи ҳукумат ки дигар рейд бас шавад. ман боварӣ дорам ҳамин қадар агар шумо садо баланд мекардед, ҳамин қадар шумо менавистед дар бораи ҳукумат, ҳукумат ин короша бас мекард ва шумо хайри дунё ва охират насиби шумо мешуд бародаро. аммо имрӯз мебинам садҳо видео дар бораи Абдурозиқ ва барон дар тамоми гурӯҳҳо менависанд дар бораи инҳо. аммо ин ки ҳукумат, президент Эмомалӣ замини Тоҷикистонро фурӯхтааст ба дигар давлат, ҳеҷ кас гап намезанад. ҳеҷ кас дар бораи хоин будани президент ҳарф намезанад. ин хеле ҷои таассуф аст бародаро ки мутаассифона дар як масъалаҳое ки умуман дар кор нест шумо суҳбат мекунед ва дар як масъалаҳое ки бояд суҳбат кунед, аммо мутаассифона шумо суҳбат намекунед. ман намедонам барои чӣ. аммо умед дорам ки иншааллоҳ ҳамин хеле ки имрӯз шумо суҳбатҳо видео кардед, ҳамин гуна видеотона дар баробари зулм, дар баробари хиёнат агар гап занед, иншааллоҳ ки мо ва шумо сарбаланд мешем ва мо ва шумо пирӯз мешем. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам бародаро, агар рафта ҳамин Абдурозиқ аз барон ҷудо шуда бошад ба хотири таълимҳои исломӣ, ман тарафдорам. не ки аз барон ҷудо шуд ба хотири пул ва боз ба хотири ҳамон мусиқию видео чӣ, ман кор надорам ва беҳтар мешид ки ҳамон дар қишлоқи худаш мемонда, дар бари падару модараш. ин беҳтару хубтар буд. ва дар охир бисёри шумо савол карда будед ки гуфтед оё ҳамин кори хуб карданд ё не. ман намедонам. агар ки бигӯед ки
ман чӣ гуфтанӣ ҳастам дар ин масъала? Ман гуфтанӣ ҳастам ки беҳтар мешуд Абдурозиқ меомад ба Тоҷикистон, падарашам даъват мекард, бо ҳамроҳии падараш меомад назди Барун, бо Барун мешиштанд дар як ҷо, ҳисоби ҳасад мекарданд. Аз куҷо чӣ қадар даромад омад ва чӣ қадар расход шуд, дар куҷо расход шуд, чӣ корҳо карданд, бовар кунед ҳама инро қабул мекард. Дар уҷа маълум мешуд ки Барун дурӯғ гуфт мардума ва ё ки Абдурозиқ. Ва ман мози тарафдори ҳамин ҳастам бародаро ки Абдурозиқ биёяд ба Душанбе, падарашам аз Хуҷанд биёяд ба Душанбе, бо ҳамроҳи Абдурозиқ назди Барун биравад. Ин кор бояд бишавад. Назди Барун меравад, бо Барун мешинанд дар як ҷо. Чӣ қадар даромад шуд аз пишти Абдурозиқ, ҳама инҳоро бо факт бо далил мебуроранд, барои мо нишон метаҳанд. Мисол мегӯяд аз фалон ҷо ҳамин қадар маблағҳо омад ва чӣ қадар маблағҳоро ба хонаи Абдурозиқшон равон карданд ва чӣ қадар сафарҳо карданд, ба Русия рафтану баз Русия омадан ва чӣ кору борҳо карданд. Мисол ино клип мекарданд, клипа чӣ қадар расход шуд, монтажкуниш расход шуд, нафарҳои овардан расход шуд ва ҳамаи ҳаминҳоро ҷамъ кунанд. Дар охир маълум мешавад ки кӣ дурӯғ гуфт, ки не, кӣ ҳақ аст, ки не. Он вақт мо метонем бародаро видео кунем ки бигем ки хоб Абдурозиқ ё Барун, ту дурӯғгӯ будай ва ту тухматгар будай, ту ноодам будай, бо ту дӯстӣ кардан ҳаром аст. Он вақт мешава гуфта. Аммо ин далил намешава ки Абдурозиқ мегӯяд ки пулои ма кӯ? Ин далил намешавад. Ва ё ки Барун дар ин тараф мегӯяд ки ман расход кардам, рафтам овардам клип, Русия рафтем, ду борига ба Дубай виза кардем, исо омадем, 90,000 сомонӣ ки 600-700,000 рубли русӣ мешавад ман додам. Ин хеле намешавад бародаро. Ман ин хеле гапҳоро қабул намекунам. Бо видео ягон кор ҳал намешавад ки ман қабул кунам. Аз ҳама беҳтараш ҳамин аст ки Абдурозиқ агар ба Тоҷикистон омад, бо ҳамроҳи падараш, танҳо не, бо ҳамроҳи падараш меравад, дар як ҷо мешинанд ва Барунам меояд ва бо касое ки бо ҳамроҳи Барун ҳамкорӣ доштанд, онҳо ҳам меоянд, суҳбат мекунанд. Ҳамин хел видеоро мемонанд, дар видео суҳбат мекунанд, дар видео ҳисоби ҳасад мекунанд. Ина мега бародаро бибинед ки чӣ қадар пайдо кардем, чӣ қадарша хӯрдем, чӣ қадар дар куҷо масраф шуд, ҳамаша бо факти далил гап мезана. Он вақт мо чӣ мегем бародаро? Он вақт мо мегем ки фалоне ту пул хӯрдай ё ки ту дурӯғгӯ ҳастӣ. Ба ҳамин хотир ман ҳоли мунтазири ҳамин ҳастам ва ман пешниҳод мекунам ба Барун ва ё ки ба Абдурозиқ ки роҳи ҳалли ҳамин қадар баҳсо, ҳамин қадар фитна ҳамин аст ки шумо мешинед дар як ҷо суҳбат мекунед, видео мекунед, дар видео кадома дурӯғ гуфтаен меброед мегӯед ки ман дурӯғ гуфтагӣ ҳастам, бахшиш. Агар ки худтон қабул кунед дурӯғи гуфтагӣ худтона, мардум шуморо мебахшад. Ва ҳар кадоме ки тухмат кардед меброед мегӯед ки бале боз бахшиш барои тухматон. Он вақт шуморо мардум қабул мекунад. Мисол 90% ҳама Баруна дастгирӣ дорад. Ман мебинам, ин воқеият аст, факт аст. 4-5% дигараш тарафдори Абдурозиқа дорад. Мисол камтари дигараш бошад, на тарафи ин аст, на тарафи ин, мегӯянд ки ҳардуш бад ҳастанд. ҳардуш ҳамон ҳофизо ҳастанду дигар чӣ. Ва ман тарафдори ҳастам ки Абдурозиқ меояд ба Тоҷикистон ва бояд биёяд ва ё ин ки Барун бо ҳамроҳи падараш биравад ба Дубай. Аки фикр кунам Барун дигар намеравад, барои ӯро таҳдид кардагӣ ҳастанд. Шумо бояд хуб бифаҳмед бародаро. Дар ин ҷо маълум мешавад ки кӣ дурӯғгӯ аст, кӣ не. Ва ман кӯшиш мекунам ки дар ин масъалаҳо дигар суҳбат накунам, зеро ин масъалаҳо ягон фоида нест ва дигар бачаҳорам шумо суҳбат накунед. Агар суҳбат карданӣ бошед, ҳамагӣ як пешниҳод кунед. Барун ва ё ки Абдурозиқ ва ё ки падари Абдурозиқ гӯш кунанд. Шумо бишинед, тамоми пулҳои даромада ҳисоб кунед, чӣ қадар масраф кардед ҳисоб кунед, ба мо пешниҳод кунед, ҳардутон дар видео бошед, факта гап занед, мардум қабул мекунад. Ва ило дигар ман намедонам кадомша қабул кунам. Агар рафту ман ҳозир Абдурозиқ қабул кунам, худой накарда ки Абдурозиқ дурӯғ гуфта бошад, худой накарда Абдурозиқ дар уҷа ваъда додагӣ бошанд, бигӯянд ба хотире ки мардум нагӯяд кидат кардӣ, ту Баруна тухмат кун. Ва дар видеош нагуфт ки ман чӣ қадар расход кардам, моҳона чӣ қадар расходам, фақат гуфт пулои ман куҷо шуд, сони ман куҷо шуд. Ин далил шуда наметавонад барои ман. Аз ин тарафам Барун гуфт ки хеле хизматҳо кардам, қадар расходҳо кардам ва инам барои ман далил намешавад. Аз ҳама беҳтараш мешинен як ҷо, суҳбат мекунед, ба як хулоса меоед, боз видео мекунед, ба мардум мерасонед. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.